дар қисми шимолии Ироқ амалиёти зидди террористӣ ба роҳ монда шуд. Амалиёт дар музофотҳои Киркук ва Салоҳиддин роҳандозӣ гардид. Террористон ҳангоми наздик шудани кормандони ҳифзи ҳуқуқ ба паноҳгоҳи онҳо дар музофоти Киркук таҷҳизоти таркандаро ба кор дароварданд. Дар музофоти Салоҳиддин бошад, ҳангоми корҳои кофтукобӣ моддаи тарканда ба кор даромада боиси ҳалоку захмӣ шудани низомиён гардид. Бар асари ҳодиса 2 нафар ба ҳалокат расида, 10 тани дигар ҷароҳат бардоштанд. дар яке аз корхонаҳои маводи кимиёвии штати Андхра-Прадеши Ҳиндустон сӯхтор сар зад. Бар асари ҳодиса 6 нафар ба ҳалокат расида, 12 тани дигар ҷароҳат бардошт. Сӯхтор дар корхонаи ашёи хоми маводи полимерии шаҳри Элуру рух дод. Сабабҳои ба амал омадани сӯхтор хориҷ шудани маводи кимиёвӣ аз контейнер мебошад. Ба қавли шоҳидон, зимни сар задани ҳодиса дар дохили корхона 18 нафар қарор дошт. олимони Британияи Кабир иброз медоранд, ки замбурӯғи навъи таваҳҳум барои бо роҳафтодагӣ мубориза бурдан кӯмак мекунад. Дар таркиби замбурӯғ маводи равонии псилоцибин мавҷуд аст, ки ба беморони гирифтори роҳафтодагии шадид таъсири мусбат мерасонад. 2 маротиба тадқиқот гузаронида шуда, дар он 6 нафар иштирок намуданд. олимон томографияи резонанси магнитии мағзи сари 60 нафарро пеш ва баъди истеъмоли моддаи равонии псилоцибин озмоиш намуданд. натиҷаҳои ташхис бо натиҷаҳои тадқиқоти сари онҳое ки доруҳои равонии маъмулӣ истеъмол карданд муқоиса карда шуд. дар натиҷаи тадқиқот муайян гардид, ки назар ба доруҳо самаранокии замбурӯғҳо хеле назаррас аст. дар бораи фоиданокии ин навъи замбурӯғ барои муолиҷаи беморони бемориҳои рӯҳӣ ҳанӯз аз оғози асри 20 маълумот дастрас гардида буд. дар шаҳри Нью-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои ишғол кардани саҳнаи марказии намоишгоҳи байналмилалии автомобилҳо байни ширкатҳои истеҳсолкунандаи нақлиёти барқӣ рақобат ба миён омад. Ширкати амрикоии Крайслер низ ба истеҳсоли технологияҳои электрикӣ рӯ овард. Ширкати мазкур дар намоишгоҳ автомобили Airflow Graphite-ро муаррифӣ намуд. намояндагони ширкат иброз медоранд, ки ин автомобил бо як маротиба нерӯ гирифтан то 650 км роҳ ҳаракат мекунад. тибқи нақша чунин автомобилҳо танҳо аз соли 2025 ба фурӯш бароварда мешаванд. ширкати Alfa Romeo низ дар намоишгоҳ автомобили барқии худро пешниҳод намуд, ки ҳангоми ба охир расидани нерӯи барқи захирашуда он метавонад боз 50 км масофаро тай кунад. дар ин ҷо яке аз автомобилҳои стартапи Калифорнияро низ дидан мумкин аст. дар қисми пеши он компютери бо иқтидор гузошта шудааст. бо ин компютер ҳангоми ҳаракат ҳар нафар метавонад бо интернет кор ё бозӣ кунад. дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико моҳи март дар муқоиса бо январ таваҷҷӯҳ ба нақлиёти барқӣ то 70% афзоиш ёфтааст. коршиносон ин равандро ба болоравии арзиши сӯзишворӣ рабт медиҳанд. дар шаҳри Қарағандаи Қазоқистон боришоти аз ҳад зиёди борон обхезии шадидро ба миён овард. борони шадид роҳу кӯчаҳоро ба дарё мубаддал карда бар асари офати табиӣ даҳҳо нафар ҷароҳат бардоштанд. дар натиҷаи обхезӣ 200 бинои истиқоматӣ ва заминҳои кишт зери обу гил монданд. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ зиёда аз 600 нафар сокинони зарардидаро ба ҷойҳои нисбатан бехавф кӯчониданд. кормандони ширкати Сантандерина Испания иқдоми навро рӯи даст гирифтанд. онҳо аз либосҳои кӯҳна муди нав омода карда пешниҳоди харидорон карданд. бо ин роҳ кормандон мақсад доранд, ки партобро дар кишвар коҳиш диҳанд. лоиҳаи мазкур 4 сол қабл роҳандозӣ гардид. тарроҳон дар оғоз либоси кӯҳнаро ба қимаҳои хурд ҷудо карда, баъдан барои тарҳи нави либос истифода мекунанд. барои омода намудани либосҳо айни ҳол танҳо 30% матоъҳои кӯҳна истифода мешаванд. дар оянда кормандон нақша доранд матоъҳои коркардшударо 70% истифода баранд. ширкати Сиркулари Барселона бо ширкати Сантандерина ҳамкорӣ доранд. корхонаи онҳо бузургтарин истеҳсолкунандаи либосҳои аз матоъи коркардшуда омода гардида дар Испания ба ҳисоб меравад. тибқи маълумоти Созмони Милали Муттаҳид барои омода намудани як адад либоси ҷинс 7500 литр об лозим аст. ин дар ҳолест, ки ба баҳру уқёнусҳо ҳамасола наздики 5 миллион тонна матоъ партоб мешавад.
ҳангоми корҳои археологӣ бостоншиносон аз дохили дарёи Атитлани Гватемала як шаҳри қадимаро пайдо карданд. ба қавли олимон шаҳраки мазкур ба сулолаи майя тааллуқ дошта, он дар асрҳои 5 мелодӣ бунёд гардида буд. шаҳрак дар иҳотаи ҷазира ҷойгир буда, баъдан он пурра зери об монд. бостоншиносон шаҳрро дар чуқурии 20 метраи об пайдо карданд. олимон аз дохили об осори биноҳои мазҳабӣ, истиқоматӣ ва дигар иншоотро дарёфт намуданд. бино ба изҳороти бостоншиносон масоҳати умумии шаҳр 60,000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. ҳукуматдорони Гватемала нақша доранд ояндаи наздик дар минтақаи Атитлана як осорхона бунёд намоянд. осорхона дар бораи ҳаёти мардуми қадимии майя нақл карда, он тавассути технологияи рақамӣ шаҳракро тасвир хоҳад кард. як гурӯҳ олимони бостоншинос аз Чили зимни корҳои кофтукобӣ устухонпурраҳои птерозаврро пайдо карданд. ин намуд паррандаҳои ваҳшӣ дар биёбони Атакама зиёда аз 100 миллион сол қабл арзи ҳастӣ доштанд. бостоншиносон боварӣ доранд, ки бозёфти мазкур ба онҳо имкон медиҳад ҳаёту шакл ва сохти птерозаврҳоро дақиқтар омӯзанд. бозёфти археологӣ аз маконе пайдо гардид, ки устухонпурраҳои дигар намудҳои птерозаврҳо низ дар атрофи он қарор доранд. ба қавли олимон замоне дар қисми шимолии Чили ин намуди паррандаҳо сукунат доштанд.